салом алейкум мухлисои азиз, бардорои муҳтарам, чихеле ки дидесем мо сиёмкаи сериалдаем ва шогирд навакак занг зад. Сабр кине, чекотуна партоен, бо сабр кине, аимҷа мебим, тамом, насиб карда боша рӯзи ҷанбасти бозия мемонем ва 3500 рубл қади мошини $45000 бурд мекунем, мошини Lexus RX 350 бурд мекунем, мошини вагон Avante бурд мекунем, Hyundai Avante барои ҳамин сабр кине ва чекотуна партоен, мо сиёмкада ҳамин абед гармидам сахт бад кор кардесем ва ҷанбас меша, баъд сериал мебуроя, барои ҳамин ҳаракатуна кине ки чипта охириш камш мондаед. бале шогирд занг зад гуфт ки ҳар ҷо донаки мондагар бачаҳо касое гирифтанен айдаҳ чипта падаркасте чектона пафтен насабтон аст кам таҷдид кен мерава чиптатон ватсапи мо +7 993 921 99 87 салом нависе любой намуд информатсия мерава ҳатман дар телеграм канали мо подписатсия кунед бародаре ки кино тамошо мекунед бародаре ки бозӣ мекунед фармадор бидурен подписатсия кунед бародаро ки моро гум накунед дар ютуб оварнес боҷоима метавонед уданша барои ҳамин сразу дурен подписатсия кунед бисёртар информатсия дар ҳамҷо якум кино дар ҳамҷо мебаро бародари азиз ҳама да барори камёбӣ худованд нигоҳбонтон 111 ҷоизае ки 11 та шоҳ ҷоизае касе дар насибиш бошад шам мебурӣ саҳариш медӯ мегирӣ инҷа 3 рӯз пас божиш уже ҷанбас мешад худо нигоҳбон алейкум апоима акоима ҳамин лайк муне пам шама видеома ашмо хоҳед нигоҳ чора надошт моқе ача надом падар надом ака надом нигам нақади бачаако замундан хунамад дар фурӯш партофтам ки ягон кас бихарад чули зинда менум зиндагӣ менум хидмати че менум қади бача ятканум биём битумо шума се моша ҳафтон шо дига банд накард шума хоҳиш менум ки хидмати чен гуфтан довуколум гуфтан нагирифтам кито мардума мепушима бача метканум биём битум ҳавз меоем давз намеом одама мебинем ки либосошу сатаношу ҳавас менад сабо менад мана ёдам кунед худо бачама ақлия сатанош бихар яткану ало бихар ашума хоҳиш медум чениям ода чениям одату будунено лайкам чақа калмушами видеом ками тамошо кард зармудам охай духтаи бесайбда ашидам одаме дошти ба ҳола мефтодам хоб падар хомо ака ашмо ченя модар хоҳиш менум акои азиз додаи азиз апои азиз ман худо ман амиғази худоам бачам дига ягон каса надорам ашмо хоҳиш чени апа чения модар хоҳиш менум ки кӯмак кунед лайк мунем пам кунед